ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Салому алайкум дӯстони азиз, бародарону ҳамватанони гиромӣ. Бо шумо ҳастам Шӯҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Дӯстони азиз, мисли ҳар вақта бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат мекунем, аммо имрӯз бо ман Тоҳирҷон Ҳошимов, сардори маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон дар Федератсияи Россия, хизмате ки Тоҳирҷон барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Россия мекунанд беҳад зиёд аст. Ман шахсан надидаам ки сафир ё ки консул ҳамиқа ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ёрдам карда боша, чӣ қадар ки Тоҳирҷон ёрдам мекунад. Тоҳирҷон аз соли 2022 дар минтақаи СВО кор ва хизмат карда истоданд ва ба бисёр шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар СВО ба манфиати Федератсияи Россия хизмат карда истоданд, бо Тоҳирҷон хизмати Тоҳирҷон ба онҳо мерасад. Барои ҳамин ба Тоҳирҷон як савол дорам ва мехоҳам пурсам ки аки Тоҳир, мехостед барои ҳамин тамошобинони канали ман ки ҳамаи онҳо шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, мегуфтед ки ҳамин саҳми тоҷикон дар СВО чӣ қадар аст? Ассалому алайкум ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Саҳми тоҷикое ки оё шаҳрванди Россия доранд надоранд, яъне фарқ не тоҷикое ки ай ҳудуди Россия ёрдам ба тоҷикое ки дар СВО хизмат мекунанд. Бале, ҳамин тоҷикое ки ҳозир бо Вазорати Мудофиаи Федератсияи Россия шартнома имзо карда дар минтақаи СВО ба манфиати Федератсияи Россия хизмат карда. Тоҷикое ки ҳозир дар ҳудуди зони СВО мегӯем, дар ҳудуди дар минтақаи СВО ҳастанд, зиёда аз чанд ҳазоранд. Яъне бисёртар шаҳрванди Россия дора гирифтагӣ дар дирин, бисёртараш надоранд, лекин ваёам ҳамчун шаҳрванди Россия дохил мешаванд. Барои ки вақте контракт бастанд, ваёда уже чӣ метаванд военный билет российский, ваё паспортам мегиранд ё ки намегиранд, ваё ҳамчун шаҳрванди Россия муаррифӣ карда мешаванд дар зони СВО. Вале ваё ба паспорти тоҷикӣ ки мебанданд контракт, ваё яксола контракт доранд. Баъди як сол ваё волид мешаванд, мераванд. Хай бисёртараш мисол зависит аз командир меша. Бисёртараш намекунанд шуна командирош, барои командирош мумкин ки саводи кофӣ надоранд ки ё ҳамчун СВО, ҳамчун как иностран омадаги инҷа. Хелиошам бисёр меша. Вақте мо да муроҷиат мекунам, медонам маша, мо да муроҷиат мекунам, хай ма командирош кати гап мезанам, командироша мефаҳмонам, мегӯям ки ё ҳамчун шаҳрванд омадагиам, баъд дар дохили СВО шаҳрванди Россия шудагианд, ё контрактшон яксолаи, баъди як сол бояд волид шаванд, бираванд. Хелиам баҳсо мобайни мо бисёр меша. Акадоме ки дар полки маст, дар воинский части маст, ва як сол хизмат мекунам, баъди як сол волидшон мекунам, мераванд. И одамое ки уже контракт баста рафтагианд, дар ҳудуди дар дохили СВО ҳастанд. А тоҷикое ки мисол дар ҳудуди Россия кор мекунанд, бисёр ҳастанд тоҷикое ки ёрдамшона мерасонанд, яъне гуманитарни помощ мегӯем, бисёр ёрдам мекунанд. Хелеам бисёранд. Ай ҳудуди Москва бисёра, ай Бозоро, ай Садовод, ай Люблино, ай Фудсити, ҳамчанд бозори ҳаст, ёрдам мекунанд. Акнун на фақат шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ярох дар даст дар СВО гӯё ки манфиати Федератсияи Россияро ҳимоят мекунанд, балки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон бо сару либос, бо маблағ, бо ягон чиз ҳамчун гуманитарни помощ ҳам кӯмаки худро мерасонанд. Бале, ай Садовод, ай бозорое ки ҳастанд, бале ёрдами худшон мерасонанд. Ай дигар областон мерасонанд, на балки дри Москва, и берин ай Москва, ай ҳудуди Россия ёрдам мекунанд, тоҷико ҳастанд. дӯстони азиз, ин суҳбати кӯтоҳ бо Тоҳирҷон Ҳошимов, раиси маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон буд. Касе ки ба Тоҳирҷон савол дорад, марҳамат саволотонро дар зери комментари ҳамин видео нависед. Тоҳирҷон шахсан худашон ба саволои шумо ҷавоб мегӯянд. Як савол қайд кардӣ, яъне посолство, консулам ёрдами худшонро мерасонанд. Бисёртар меша ки справка дар кор меша. Бисёр тоҷикон мехонанд, дар мисол хизмат мекунанд, ба афсари афсар меша, офитсер, ба афсари роҳишон мегӯем, академия хондани да 2 моҳа ё ки 4 сола ё ки 5 сола роҳишон мекунем. Бисёртар справка дар кор меша. Ай Тоҷикистон мегӯям биёрем, мо бисёртар сафората занг мезанем, сафорат ёрдамша мерасонанд. Маънош ки ҳамун во времам справкаро метан ки
ҳамин мисол тоҷико бихонанд, яъне студент шаванд. хеле ёрдам шуда мерасонанд. бисёр хуб аст. дӯстони азиз, марҳамат, касе ки чӣ савол дорад саволатро дар зери комментарий нависед. ман саволои шуморо ба Тоҳирҷон Ҳошимов мерасонам. боз як видеои кӯтоҳ карда ба ҳама саволои шумо ки ба Тоҳирҷон медиҳед, Тоҳирҷон Ҳошимов худашон ҷавоб метиҳанд. то бозди дӯстони азиз, худоҳофиз.